Салому алейкум. Ба шумо мебинам чӣ гуна ин намуд картинкаро месозам, ба шумо нишон медиҳам. Аввал мо бояд программаи Canva-ро скачать кунем аз Play Market ё ки App Store. Canva менависем, бо аккаунти Google медароем, интихоб мекунем личное использование. Барои истифодаи худ мана скачка карда ҳамин намуд программамон ҳаст ва боз ба мо ремув биҷи дар кор аст, ё сайташ ё ин ки программаш. Анакнун пеш аз он ки мо ҳамин гуна картинкаро созем, мо бояд корзинаро пур кунем, ки мо аз чӣ онро месозем. Ман дар инҷо аллакай дохил кардам ва аз ҳамин ман мехоҳам ки картина созам. Медароем ҳозир ба яке аз ҳамин маҳсулотҳо, мисол ҳамин муладлиро интихоб мекунам, яъне пеш мекунам, зер карда местам, меню мебарояд, добавить фото ва дар фотогалереям дохил кардам. Дальше меравем, шампуньро интихоб мекунам. Ҳозир шампуньро ҳам ба ҳамин роҳ интихоб мекунем, калон мекунем, бош ба зер карда местем, добавить фото ва дар фотогалереямон ҳамин шампун сохранид мешавад. Акнун медароем ба фотогалереямон, мекушоем ва мебинем ки расмои мо дар пушташ фон дорад, яъне фони сафед дорад, девори сафед дорад. Барои инро тоза кардан мо бояд бо программаи Remove биҷи ё ин ки аз сайташ истифода барем. На сайти Remove биҷиро кушодем, загрузить изображение. Аз куҷо? Аз медиатека, яъне аз галерея интихоб мекунем. Ана пушташа тоза кард, баъд мекунем скачать. Баъд аз скачать загрузить на телефон. Дуюмашам ҳамин роҳ қати пушташа тоза карда, тайёр карда мемонем. Ана шампунам ҳамин роҳ қати пушташа тоза карда, скачать, загрузить. Вақте ки ман вкладка загрузить медам, чунки телефони ман айфон аст, боз аз худи браузер ман бояд дар ваям фотогалереям сохранить кунам. Аз андроидо бошад, мумкин ки уже прямо сохранить шавад дар фотогалерея. Баъд аз он ки ман онро дар фотогалерея сохранить кардам, тайёр шуд, медароям мана фотогалерея. Мана бинед ки ҳозир пушташ сиёҳ мешавад, то есть ин сиёҳ аллакай холӣ аст, яъне пустой фон, тоза аст. Вай дутай пешангиша удалид мекунам, ки вай накунам, аралаш накунам. Акнун медароям программаи Canva. Мекушоем, на Canva кушода мешавад. Мизи корияш аз тарафи дасти рости поён ҷамъ плюс аст, вай пахш мекунем ва формати дар кораямонро барои сохтани картинка интихоб мекунем. Бисёр мо интихоб мекунам публикация в Instagram, чунки ин намуди формат дар ҳамаи соцсет ба роҳ меравад. Баъд аз он мана боз мизи кораямон кушода шуд, формати дар корӣ ва Canva худаш ба мо шаблонҳояшро пешниҳод мекунад. Ман аз инҳо истифода намебарам. Инҷа пулакиам дорад, мана про корона навистааст. Ман медорем вкладки загрузки, дар он ҷо он фотоҳо, он продукцияро ки ман пушташа тоза кардагиам, он фонҳо, суратҳоеро ки ман аз худам ҳаст, дар он вкладкаи загрузка дохил кардагиам ҳамин аст. Яктай аз онҳоро интихоб мекунам, фонҳоро ба чини ҳамон формата рост мекунам ва боз медароям ба вкладкаи загрузки. Аз инҷо ман бояд ҳамон дутаеро ки мо пушташа тоза карда будем, гелляро и шампуня бояд ҳаминҷо ман дохил кунам. Ман зер мекунам загрузить файлы медиатека, то есть ҳамон галерея. Ман ҳамин дутаи тоза кардагиамонро интихоб карда добавить мекунем. Акнун ҳозир добавить мешавад, мана добавить шуда истодааст. Акнун мо инҳоро якта интихоб карда дар ҳамон рӯи фонамон мегузорем. Мана чоркунчае ки гирдаш аст, мо бо вай метавонем размераша иваз кунем. Калон, майда, ман майда кардам ва бовоша ки зер кунем, гирифта, яъне кашиш дода дар як кунҷи муайян мемонем. Ва ҳамин хел карда ман ҳамон корзинкаеро ки ман дар корзинкаи Faberlic ҳамаи пур кардаги будам, бояд ҳамаша ҳаминҷа қатор карда хушрӯ мемонам. Дар ин ҷо ки ман дар вкладкаи загрузки бисёр пешакӣ фонҳои тоза кардагӣ дорам, ман аллакай тайёр аст, фақат ки гирифта монданам дар кор аст, халос. Мана дизадаранд. Мо бояд як хеле ки монем ки ҳамон номи ҳамон продукт хонда шавад, то есть читаема бошад. Хеле пасопешам ки монем, но чтоб было видно и читаемо. Барои ҳамин тут уже бояд фантазияи мо кор кунад, ки чиро мо дар бари чӣ монемо. Колоннои обязательно аз аввал, то есть аз ду тарафи бар, майдора метавонем бо якдигар монем, ҳайчи бикоф оварда, чунки но майда ҳастанд, но там уже опять-таки на вашу фантазию. Ман акнун пуртужура бинед ки пуртужур аз ин кремҳо калонтар аст. Мо бояд ҳаминро нишон диҳем.
дар ин ҷо бошад, ман мехоҳам ки ҳамин креми пойро дар паси портужор гузорам. Ман медарам вкладки расположение, дар пойни инструменти кори дорем расположение. Куҷо кардам дар кор куда, то есть назад таки пахш кардам ҳамон тюбики ман ақиб рафт ва ҳамаи ҳамин тюбикҳои ҳам хел када қатор мемонем. Лекин он чизеро ки мо мехоҳем дигаргун кунем, мо обязательно бояд онро интихоб кунем, то есть выделить кунем. Мана инро ҳам ман ҳозир ҳамин корро мекунам. Аввал қати вай креми пой баробар кардам, чунки 75 мл объемашон яхел аст. Ҳозир бароша майда мекунам ки ғамнатият, боз медароям расположение куда, то есть назад мекунам ва ҳама хел қатор шуда мераванд. Ва ин тюбикҳо қатиам ҳамин корро мекунам. На портужор бояд калонтар бошад, чихел ки гуфтам, сали калонтар мекунем. Оле теперь дар ин ҷо мана пастая мондем. Но всё одного размера. Она гель для рук, мыло для рук. Вая бояд аз пеш гузорем. Барои ин ҳозир вая мефорам. Дидед ки намоён нест, паст ба монда задний фон. Боз медароям расположение куда, на передний план. Мо бояд аз ҳама пеш вая гузорем на передний план, ки пахш кардем ва пеш омад ва ҷошро мемонем. Баъд аз он мо логотип проекти мо Faberlic аст ва логотипи мо Faberlic онлайн. Вай логотипа ман доим истифода мебарам. Метонем аллакай аз куҷое хоҳем, аз боло ёки аз поён, опять фантазия худатон қати гузоред. Агар ин наборро навичо харидорӣ кунад, мо ба вай нишон бояд диҳем ки агар ки ҳамин наборро харидорӣ намоӣ, компания ба то аз закази оянда 75 сомон пул падарка медиҳад. Ман ҳамин акцияро дар картинкаам мемонам. Бозам аз фантазия худатон вобаста аст ки куҷо мемонед. Так, дальше мо медароем элементы. Дар ин ҷо мо метавонем там гул, падарка, там чизе ки ба мо дар кор аст, шарики бояд, агар ки дар сатри поискаш нависем, ман фигура навистам, ҳамон чизро ба мо ёфта медиҳад. Ана фигураҳо. Дар ин ҷо рамкаҳо нишон дода шудааст. Бинед ки дар рамкаҳо про корона, значит ино платен. Дар он ҷое ки ҳамин про корона бошад, значит вай платен аст. Мо вайро бояд интихоб накунем. Акнун ман аз фигура интихоб мекунам. Ман ҳамин элемента, ҳозир рангаш сиёҳ аст. Ман дар метавонистам нарх нависам ёки скидкаамро нависам. Акнун барои иваз кардани рангаш ман дар поён ҳаст, дар инструменти кори ҳамон цвет интихоб кардем. Агарам плюса пахш шуд, дар ин ҷо ҳамаи рангҳо ҳаста. Ман сурхашро интихоб кардам. Акнун ман бояд дар ин ҷо нависам. Барои навистан ман медароям текст даром. Дар ин ҷо боз ба мо форматҳои размерҳои шрифтҳои ба мо нишон медиҳад. Ман мегирам добавить под заголовок, то есть на размери калон, яъне размери мобайнаша мегирам. Ман мебарояд добавить под заголовок. Инро мо тоза карда менависем. Аллакай клавиатура истифода мебарем. минуси 20% навистам. Метавонам боз размераша калонро майда кунам. Ман аз тарафи поёнаш плюс аст, хеле крестика, ҳамон қапида мо метавонем болои поён барем, чунки вай қапиданаш душвортар аст. Ман мехоҳам ки серанг шавад, медароям формат, ман б формат ва жирный, то есть б серанг кардам. Ин ҷо метавонем ман калон кардам. Ман инҷа круг нишон додааст, круг агар ман топ диям, худаш топ мехӯрад, ман топ хӯрд, мо гузоштем минус 20%. Акнун барои гузоштани боз як элемент бояд ман нархномая нависам. Аз элементе ки ман доим истифода мебарам, шумо метавонед дилхоҳашро интихоб кунед. Ман доим аз як намудаш ман ина интихоб кардам. Инам ҳамчун метавонем размерашро калону майда кунем, рангашро ҳам иваз кунем. Ман инҷа цвет сурх интихоб кардам, шумо дилхоҳ рангаша мегузорем дар як ҷои картинамон. Акнун медароем корзина. Мо бояд нархи ин наборро муайян кунем. На закази мо 204 сомон, мо бояд якбора доставкашам ҳисоб кунем. Ягон точка интихоб мекунем дар Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон ки қариб ки дар ҳама пунктҳои чи нархаш яхел аст. Ман чанд бор ки заказ задагиам, нархошон баробар аст. Ман душанбе интихоб мекунам. Дилхоҳ офис ки фаҳмам ки доставкаш чанд пул мешавад ва общи нарха ман бояд чанд нависам. Ин скидкаи 20% қате. Шумо метавонед нархи каталог фурӯшед ки 26% худатон фурӯшед барои пура кардани балотон. Теперь мана продолжить, как обычно. Ман аз поён аллакай вақте ки ба мо чека нишон медиҳад, мана 212 сомон доставкаш қати бо плюс ҳама 215 сомон мегузорем, 2 сомони дигар барои комиссия. Нархашро аниқ кардем. Мегузорем боз ба программа Canva, ёки пешакӣ ҳамон вай мекунем, ҳисоб карда мемонем. Ва боз интихоб мекунам текст барои навистан. Инҷа ман формати калонро интихоб кардам, добавить заголовок, то есть ғафзи калонтар аст. Тоза карда аз клавиатура истифода мебарем, менависам 215 сомон. Се метавонам дар бараш гузорам, ёки аз поён формати майдақати бо сомон гуфта навистана мумкин аст. Гирифта
зудтар ки намоён шавад, боз размерашро метавонам калон кунам. Теперь боз мо метавонем номгузорӣ кунем наборамонро. Медароем боз текст и ягон ном мемонем. Там косметика для дома. Роем ки манам набор для ухода. Вақте ки гузоштам, ҷоша муайян кардам, ман бояд тоже дар инҷа размер иваз мекунем. Ва ман мехоҳам ки интервали байни ҳамин калимаҳо наздиктар ҷазтар шавад, чтобы намудаш камакак беҳтар намояд. ё ин ки ҳарфҳо камакак бо аз интервали якдигарашон наздик шаванд. Ман боз аз ҳамон панели инструментҳое ки дар поён дода шудааст, дар онҷо мегузараму ва аз онҷо вкладкаи интервал ман интихоб мекунам. Межбукваный интервал вақте байни ҳарфҳоя регулировка мекунад и расстояние между строками байни калимаҳо. Мана ҳозир ман между строками кардам, мана наздиктар шуда. Ана ки интихоб кардем. Аллакай боз мо метавонем инро бо серангтар кунем, рангашро иваз кунем. Ана б формат ки омадем, б, то есть жирный цвет тоже по фантазии вашей. Плюс агар зерк кардем, интихоб мекунем палитраи даркория, боз палитраи сух аст, поём ба палитраи кабуд мана, зелёный, жовтый, дилхор рангаша интихоб мекунем. Вот выбрали. Тут уже бозӣ мекунед, играть мекунед, кадом цвето шумо ба кадом цвет мезебад, кадом цвет чашм ба мерасад. Интихоб ки кардем, мемонем. Всё. Вот набори мо почти что аллакай тайёр. Агар ки мо хоҳем фонамонро иваз кунем, то есть назебида бошад, агар метавонем вкладка заменить, мана инструменти поёнба ҳаст ва аз ҳамон загрузкаҳомон интихоб кунем фонҳоро, яъне подбират мекунем, кадомаш мезеба, дар кадомаш беҳтар менамояд. Ман ҳозир ягонташро интихоб мекунам, кани мебинам беҳтар шуд. Нет, не так уж, сурх дар ин фон некрасиво. Дальше ҳамин хел кадамо метавонем фонҳоя подбират карда, то есть ҳамин хеле кунем ки чтоб ҳамон чиз ба набор зебад, ки дар чашми одам намоён шавад, диққат ҷалб кунанда шавад. Боз ҳамон фони пештарашро гузоштам. Ҳамин маъқул шуд. Аз тарафи рости боло скачать стрелка аст, медароем скачать. Фотои тайёркардагиамон ба фотогалереямон сохранить мешавад. Аз ман ҳозир камакак функсияем дигар аст. Ман мепурсад ба ягонта ҳамино равон кунам фотоёмкино ки сохранить в изображение. Ман дар фотогалереям сохранить кардам. Тамом. Акнун агар ки ман хоначаи аз тарафи чапи болоя пахш кунам, мо мегузарем боз ба мизи кориямон ва дар онҷо проектое ки мо тайёр карда будем пеш, ҳамон проектҳо ҳаст, яъне кадом суратҳо, кадом открыткаҳоеро ки ман тайёр кардагиам дар онҷо сохранить шудааст. Мисол ки ман боз ҳамин агар картинкае хоҳам ки нархаша иваз кунам, ягон ҷоша хато дидам, ман метавонам онро аз инҷо ёфта онро редактировать кунам, яъне тағйиротҳоро дарорам, яъне иловаҳоро дарорам. Ёки мана ин наборро ман аллакай мана мисол нархаш уже қиматтар шудагист дар ин каталог, ман метавонам нархаша иваз кунам. Опять медароем редактировать, боложба ки пахш кардем, худаш аллакай клавиатура мебарояд ва даркори нархамонро менависем. Ёки купон аллакай даркор нест, мо метавонем онро удалит кунем ва купони навро дар ҷояш гузорем. Мисол аллакай аз каталогҳои оянда мумкин ки тӯҳфаҳо шавад, пулна ё дигар чиз. Мисол мегирем ягон средства, или парфюм, или там крем, кадомаш ки подарка бошад. Мо вайро бояд дар ҳамин картинкаам нишон диҳем ки агар ки ту навечо харидорӣ намоӣ, аз каси дуюмат ҳамин чизро подарка мегирем. Ман дута средстваи ҳозир барои мисол мегузорам. Ман размери инро мо майдатар мекунем ва бояд нишон диҳем ки ин подарка ҳаст. Мегузорем бари якдигар ва боз медароем ман ҳамин плюсик аз тарафи дасти чап дар инҷо элементы. Так ба мон чӣ даркор? Бантика, чтобы мо намоён кунем ки ин подарка аст. Мана ба мо бантикҳои гуногунро пешниҳод мекунад. Про будагиаш ин пулаки, мо ягон бепулашро махлуд шудагиамонро интихоб мекунем. Мана ин сурхака мегирам ҳозир. Так, боз инҷо размераша иваз карда болои ҳамон средстваҳо ба мемонам. Вот. Мана подаркаи мо тайёр шуд. Или же мо метавонем ба ҷои бантик подарочная коробка гузорем. Опять-таки бантика тоза мекунем, дар ҷош менависем подарок. Дар вкладка элементы. Мана подаркаҳо коробочный ба мо гуногунаша пешниҳод мекунад. Боз даркориашро, махлуд шудагиашро интихоб мекунем. Вот. Боз размераша иваз карда. Так, бантик пока уберем. Як тараф мемонем.
подарочной коробкой мемонем. То есть мы мефамоним ки ин чи аст, ин подарок аст. Вот и все. Также метавонем боз скачать кунем. Стрелкой рости боло, баъд аз поён скачать. Бо ҳамин роҳ қати скачать мешавад дар фотогалереятоне ки сохранить мекунед. У кого Android, у кого iPhone тоже ҳамон действие, фақат интерфейси намудаш дика мешавад. Тамом. Накнун биёед ани наборро ки мо пеш аз ин тайёр кардем, анаминроа мо барои инро штоб ба харидор ё ки ба ягон кас кодҳояшро кофта нагардем, сразу дар корзинкаамон добавить кунем ҳамин наборро, мо метароем боз ҳамон корзинка ва мо дар инҷа дорем поделиться корзиной. Мана аз тарафи чап пахш кардем, ба мо вариант нишон медиҳад куҷо равон кунам: Telegram, WhatsApp ва хайра. Ман интихоб мекунам Telegram. Номашро мегузорам ки ёбамаш, ма набор для ухода -20% ва равон мекунам ба папкаи худам, папкаи избраннаи худам, ки ман инро гум накунам. Мабодо агар ягон кас харидор шавад, ман сразу ҳаминҷа пахш карда дар корзинам дохил мекунам, чунки кодошо кофта намегардамон, ё ки метавонам ин ссилкая ба ягон кас равон кунам. Мана ссилкаи ман омад. Агарам ки ман ин ссилкая пахш кунам, ан набор для ухода ба ман ҳам чизо интихоб карда шуда чизоя нишон медиҳад. Лекин аз ман ки проваям Россия ҳаст, рубль хати нишон медиҳад. Мана ҳамон чизо. Дар поён мо дорем кнопка добавить в корзину ва яке пахш кардем, ҳамаи ҳамин чизо ба корзинамон дохил мешавад. Вот, аз боло гатово. Ин ду чиз дар Россия нест, барои ҳамин дохил намешавад. Махкам мекунем ина. Гатово. Тамом. Вақте ки мо ба личный кабинетамон медорем, дар корзинкамон аллакай ин чиз ҳаст.